ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, боз ҳам новинка барои шумо аз паплинои фасони бенигин распродажа ина дубайскиян хушрӯай качествоошон. Се либосаш 200 сомонай, лекин аз як намудаш се либос наметием духтаро ҳархела гирен. Марҳамат, ина нигоҳ кунед, бисёр паплинакои фасон сифатошда гап нест. Ғавсаки хушрӯакан боварӣ дорам ки маъқултон мешава. Марҳамат, ина ирам бисёр мегиранд духтарои мо. Платьяда аҷоиб хушрӯ мебиёяд. Барои аввай мо чандбори аз ами материалҳое ки нағз харидорӣ мекунанд чанд маротибагӣ дархост мекунем. Ина бу новинка хулас иам гули фасонакай. Касе ки замини сафед мехост, марҳамат, чихе гулаки хушрӯ барои шумо распродажа шидагиай. Ана ин боша иам хушрӯай, неким либосаш камая. Чанд либоса иҷа? Я 4 либос мондагиай тамом. Ина я 3-4 либос мондагиай иш тамом. Ана ини гинамон қулбаш кабутуш хушрӯ мехаридан духтаро. Тамом шуда буд, бо овардем. Ана ин шапаракам нағз мегиранд духтаракои мо. Ина бо овардем духтаро. Марҳамат, дархост кунен. Хушрӯакай, беҳад фасонакай. И аз наздик камакак дигартарай, дар видео камакак дигартар омадай. Яке хушрӯай качестваш фасонан. Ана и сирхам хушрӯ мебирояд платьяда. Материалаш ғавсай, лёнай бо. Чӣ хеле медонед лён қимматай. Бале, бо ҳамин нархи се либосаш 200 сомона. Ҳозир мо шумода пешниҳод карда истодем духтаро. Пушаймон намешавед, боварӣ дорам. Бисёр ҳам хушрӯакан. Ана ира бинед ҳоҷиёна. Инам камай духтаро. Ҳами 5-6 либоси дигай тамом. Мана гули хушрӯ. Ана миам хушрӯакай дигилаш. Марҳамат, сери иам кам мондагалакай. Метавонед ки дархост кунен бо. Ина духтарако иам распродажа се либосаш 200 сомона. Иам хушрӯай киртачода. Кудакода хушрӯай бисёртар. Ба платья духтаракода. Ана и гули фасонай. Гулаш аҷоибот хушрӯай духтаро ай пеш. Нигоҳ кунен. Сабзака иҷа сафедча омадестай, неки ай пеш сабзи хушрӯай, хеле фистяшкиви хушрӯай. Ана ира нағз гирифтабдем духтаро. Ина бо рулони навак шудем барои шумо, барои дархост кардантон. Марҳамат, метавонед аз инам аллакай дархост кунен. Ҳастай наличияда. Ана и сирхаки капля ҳастай. Аз инам духтаракои мо нағз гирифтан. ғавси фасонай. Марҳамат, метавонед аз иншам дархост кунед. ҳозир яктай дига ҳоҷигӣ нишон метиём. Ина ҳоҷиёна духтаро. Метавонед барои тӯҳфа гиред, метавонед барои хутон гиред. Хулас фасонай ҳоҷиёна. Сабукаки качествашда гап нест. Супер люкс гуфти гапу качествашон. Баъд ана и капля ҳозир сирхша нишон додам. Иҷа серишам ҳастай. Серишам хушрӯ мегиранд. Ана и ранг хушрӯай. Ирам бисёр гирифтанд духтарои мо. Марҳамат, бо метавонед дархост кунен. Ҳастай. Якти дига лён нишон метиём. Лёнаяй? Лён нишон метиём. Лёни фасонай. Дидед? Аҷоиботай. Бо ҳамин навори имрӯза ҷанбаст меша духтарако. Кадомаш дар кор мешавад. Скриншот кардама да партоен. Фақат аз тафкакати кор мекунем. Хайр. Саломат бошед.